бисёреҳо бар ин ақидаанд ки гӯё ҳавопаймо ягона транспорти бехатаре мебошад, лек аслан ҳодисаҳои хело хатарноке фақат ба ҳавопаймо рух медиҳад. салом дӯстон, ман Кавсар. дар ин навор ман якчанд ҳолатҳои хатарнок ва боварнокардании ба ҳавопаймо рабт доштаро ҷамъоварӣ кардам. агар навор ба шумо писанд бошад, метавонед лайк монед. ин ҳавопаймо бе фаъол кардани дастгоҳи фуруд омадан ба сӯи замин мешитобад. халабонҳо фаъол кардани ин дастгоҳро фаромӯш кардаанд. вақте ки ҳавопаймо ба замин фуруд мекунад, сигнали хатар садо медиҳад. хушбахтона касе осеб надид. гоҳе вақтҳо ҳолатҳои хатарноке рух медиҳад. ин ҳавопаймо то замоне ки полосаи парвоз ба охир расида истода буд, лек тавонист дарҳол парвоз кунад. ҳангоми фуруди садамавӣ ин ҳавопаймо дар роҳи калони мошингар ба замин фуруд омад. ҳавопаймо дар роҳи омодагӣ барои парвоз ҳаракат мекард. ногаҳон бо сабабе ба ҷои ба фазо парвоз кардан гардиш медиҳад. хушбахтона касе осеб надид. хело парвози наздик ба замин. ҳавопаймои рафткунанда ва ё истребител ҳангоми хориҷ шудан аз макони абрнок каме монда буд ки ба замин бархурд мекард. халабонро бахташ баландӣ карду худро аз ин вазъият наҷот дод. ин ҳавопаймо бо сабабе кӯшиши фуруд омаданро мекард, аммо дар кӯшиши дуюм ӯ ба фазо парвоз кард. ин хатои ӯ метавонист боиси суқут шавад. фуруд омадани ҳавопаймо дар тӯфони шадид. рафткунанда фикр мекард дар роҳи муайяншудаи фуруд омадан расидааст, аммо ин иштибоҳи халабон буд. ҳангоми парвоз дари даромадгоҳи ҳавопаймо канда шуд. акнун халабон маҷбур аст ҳавопайморо дар дилхоҳ макони номуайян фуруд орад. суръати хело зиёди рафткунанда. фуруд омадани ҳавопаймо дар даруни барф. ин фурудгоҳ монанд ба яке истгоҳҳои ҳавопаймо шудааст.
парвози ҳавопаймо дар зери манзараи зебои моҳтоб. ана чӣ хел анҷом дода мешавад машқҳои омӯзишии халабонҳои рафткунандагон? пур кардани сӯзишвории рафткунандагон дар фазо. фуруд омадани рафткунандагон дар фурудгоҳ. парвоз ва фуруд омадани ҳавопаймо дар биёбон. аз тӯфони ба амаломадаи ҳавопаймо дар вақти парвоз биное чапа мешавад. хушбахтона касе осеб намебинад. хело парвози наздик ба замин ва аз молои сари инсонҳо. дӯстону бародарон, агар ин гуна наворҳо ба шумо писанд бошад, лайк ва комментарияҳои худро фаромӯш намекунем. воқеан шумо муайян мекунед ки давомашро омода созем, пас ҳатман фикрҳои худро баён мекунем. ин буд якчанд ҳолатҳои хатарноке ки ба ҳавопаймоҳо рух дода буд. хайр, то наворҳои баъдӣ. худоёру мададгоратон.